Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, чунки медонед ки мо ҳар рӯз видеои нав, хонаҳои фурӯшӣ нав мепартем дар каналмон. Шуморо ҳам дастгирӣ кунед, канали моро ҳатман лайк монед. ҳар рӯз барои шумо хонаҳои нав мепартем аз шаҳри Душанбе. ҳатман подписатсия кунед дар канал, лайк монед, мнениятона дар комментариҳо бинависед бародарон. Хоб дӯстон, хонаи навбатии мо дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Калинин, кӯчаи Тахтагул. Ина хона дӯстон, медурем ози ба даруни хона. То охирша тамошо кунед видеоро, лайк монед, подписатсия кунед дар канали мо. Хоб дӯстон, хушрӯ тамошо кунед. Ина дарвозаи дурун ин хонаи ҳамсоя мешава, мисол девули ҳамсоя. Ина хона обши ҳавли 5 сотиқай, қариб 5 сотиқай канализатсия ҳаст, свет, об, промой, ҳама чиш мисол меояд, светошам меояд, обшам. Кондисионер 6-7 дора қариб чанд хона. Мақсад кондисионерош меса, чизои хона договорное, чизеша мисол мемонанд, чизеша мегиранд. Хоб аякм хона медроем дӯстон. ин хонаш неста, просто оз склад кадаги, не ки хона метуни када. Просто сафед кадаги, мақсад чиз чора мондаги, боло потолок ина гипса кардон задаги. Тамом. Ями хона 6 ба 3. Хоб дӯстон, нигоҳ кунед, хона дирн ба дирн мешави, симёи бод ҳамихи ранги складча кадаги, стяжка так. Ина итақати ҳам раҳа иҷа ҳоҷатхона мондаги. Мисол дар даруни хона 3 таи дига ҳоҷатхона. Итақати ай ҳаволи буромадан мешава бо адел на. Оз мо мерем через ҳаволи медурем дӯстон, ки нишон тем ба шумо полни хонара. Хоб нигоҳ кунед дӯстон, ина ита мебурем ози хонае ки ози мо дуромадем, дурун ба дурун, ина бари дарвоза буд. Оз мо мерем поли нишон метем. Инҷа хеле агароча дора, бассейн ҳаст, бассейн дора летни. Хона дӯстон 3 ошёнаш мансард, подвал дора, бо подвалам ҳаст. Ай тарафи даст чап мона параи дарвоза бо инахи як этажа хонаву кухняву туалет кадаги. Ози хона сар мекунем, медароем ба даруни хона. болош сафед кадаги хона, поёнаш хеле чиз мақсад 7 ба 2.20 нигоҳ кунед, ина хеле дараш хӯй меша, мисол ранги хоб кадаги, бигин ранги тапчан. Рост як қад мисол 7 ба 2.20. хоб медорем ба даруни хонаш нахи калидорчай. ай тарафи дасти чапмон як хоначаи дига мешава 3 ба 3. болошам хонаое ки мисол обични, мисол тахтаву чиқачи ягон фигура надора. хоб иҷа душивоиш меша ростаки пластик, кафел поли, туалетам ҳаст. ин ай тарафи дасти ростмон як хона дига меша 3 ба 2.5. нигоҳ кунед, полни сафед кадаги, полуш чӯб, люстра 3 ба 2.5 ай хона. ростаки як хонаи дига меша 2 хонаи ростаки дӯстон. якм хонаш не ай дар дур омадем, як хонаи тарафи дасти рост меша, хонаи тарафи промои хона мешава. Нашод мебелиш гуфтем ки дӯстон, мебелиш договорное, мисол агар нарх наво туғури бигира, қати ҳама чизи чораш мефурӯшам. Агар туғури нагира, ҳама чизи чораша мегирам. ин хона дӯстон 6 ба 3 ай хонаи дирнгиш
3.5 ба 3 хона камтаро зиёдамай мақсад симка намекунем. хоб ин хонаое ки дидесен оз ин хонаи якум ошиёна ай бари дом буд оз мерем ба здания худаш ба здания худаш медроем. Я кухня ам ҷое ки дир омадем он дар бичае ки дир омада будем аввал саршави видео ам дар бича ай миҷа мебурӯй ба ҳавлӣ мебурӯй наҷа кухни дора кухни тапольни кафе бошам кладовка ин хонао ба чӣ сохтагиака ина юш кирпичи пухта ишам кирпичи пухта я изданияро ҳамаш кирпичи пухта қати сохтаги набуден. хоб иҷа гуфтем ки дӯстон чиай бассейнай кафел пафелама об пол туряй. хоб ба даруни здания медроем. як подвалча дора дӯстон дар бари хона подвалчаша мебинем. иҷа холодильник чӣ кадага ин холодильника фуратун места фуратун мебара карочи кат бари дом ина пеши дом аюри. хоб инаи подвалча мешавад. подвалчаи як торика мисол бар ягон чи монданай кладовка инам қа подвал дора и дом. и турбои канализатсия инаи турбои канализатсияи обши. хоб боз медурем ба даруни хона ниё кунед дӯстон обши 14 хона мешавад. мисол қати изданияу издания дута туалет иҷада мисол ята дар дри подвал усунош буд ята дар даруни хона ишон додем якум 2 метаж аиҷам туалет душебой дора. хоб бисмиллаҳи роҳмони роҳим медурем ба даруни хона. ина хона дидесен дӯстон якум ошиёнай калидорш мешавад. калидоршам хела калонай мақсад. молошам сафед кардагӣ медурем аз тарафи дасти чап ба якум хона. ина якум хона полни фигура задагӣ хеле ҳаркача мисол барои балконаш 5 ба 4 хонаш дӯстон бо балкон дора. и балконаш ҳисоби и размер данеста мисол балконча дора нахи сетризай ай пеши ҳавли люстра хеле фигурача кадаги ай дӯстон. хоно топли пол дора мақсад якум ошиёна дора. уздания ки диден уздания ҳам ҳаста 2 ошиёнарам дора 3 ошиёна надора топли пол. хонаро ба топли пол гарм мекунам ва баъд байни якум 2 ошиёна монолитай 3 ошиёна бурусои бақувват қати мисол бурусои хело ғавз қати мисол чӣ кадаги ай инаи хонаш медурем. ай тарафи дасти чапи ҳам калидор dur омадем. хонашам хеле балконча дора. хонашам калонай мақсад 8 ба 5 ай чиз чораш гуфтем ки мисол агар сумда тори гира мемонанаш агар нагира мебаранаш чизи чораша хонаро холӣ мекунанд. хоб дӯстон нигоҳ кунед нахи ростаки меем. ай тарафи дасти ростмон як ванна туалет мешавад. душебой полни кафе задагӣ пластик неҷа ҷои кладовка ҳастай таи лестница. хоб якум ошиёна да гуфтем ки ду дар хона ба 2 ошиёна мебароем. лестница кафел хоб дӯстон ина 2 этаж калидораш 7 ба 4 аст. полни
چی خطی گرم میکنن خونه را توپلی پول خطی دیموشونه را نه یکم خونه میدونیم دوستان از طرف دست راست این خونه 6 به 4 30 6 به 4 نیمه بالا фигура задагӣ абой маш қоидави балкон дорад дӯстон ҳар як хонае ки мебинед дар ин дом ба хача балкон дорад тризош ай пеши хона балкони калона хоб ростакӣ мерем ай тарафи даст чапмон душевой вана туалет мешавад кафел задагӣ боло пластик медурем ба тарафи дасти чап хонаи дигари ин хонашам балкони калон дора болош пони фигура кардагӣ балконшам фигура кардагӣ ин хонаш дӯстон 6 ба 6 ним мешавад гуфтем ки чанд хона кондитсионер дора қариб 6 та шамхи кондитсионер ҳаст кондитсионерош ҳам мемонад 18 кубаи турбои кондитсионерош дӯстон мебароем ба семушона надидестем даруни ҳавлӣ ай боло мисол ҳамаҷора мебинӣ ориентир пеши масҷиди навбаги болотарак мешаванд ориентир пеши масҷид каленин ҳоб дӯстон мебароем ба семушонаш зиндагӣ намекунам мақсад ремонт надора бигем ай тарафи даст чапаш як хона 5 ба 5 мешавад инҷа мисол ҳамхи сафед кардагӣ буд тамом ин дри мансард 5 ба 5 ай хонаш се мошина да се дар хона ҳай ина ишам балкон дора ина шаҳр номачти нав ноҳияи синой маҳаллаи каленин кӯчаи тахтагул бурди ориентира мегем хоб нигоҳ кунед ай лестница медароем рост ба тарафи даст чапози мо хона даромадем ростакина хел калидорчаи калон мешавад димги аз тарафи дасти рост як хонаи дига мешавад 5 ба 2 солои дар пар задагӣ нест тризаи пластик задагӣ и дигаришам ам хел 5 ба 2 балкон дороишам и 5 ба 2 и хонаи ки оз дидесен дар семушонаи дри мансард хоб дӯстон гуфтем ки обши 14 дар хона аст 4 та туалет мисол дуташ да як мошинае ки оз нишон медем як мошинае ки дар издания мебинен дуташ да даруни ами домики ози бонавор гирифтаст обши 4 та туалет 14 дар хона канализация гуфтем ҳаст об свет проблема нест топли пол якм диюм ва хоное ки якошона ҳамаш дора хоб ина якм ошона дӯстон иҷа ба седж гуфтаям бо дига хона ба кирпичи пухта сохта шудагиай
нархи хонаро дӯстон оз мегем, нархи хона номерои телефони соҳиби хонаро мемонем, занг мезанен, хати соҳиби хона Нашод хона бо савдо мекунен. Нархи хона чанд шид ака? 2,890,000 долларда 250,000 доллар. 250,000 доллар мешава. Сомони қади 2,890,000. Хоб дӯстон, мо курса бо мемонем мақсад уҷа ба урустиша мебинен. Номерои телефонтон 68 68 662. Ягон номери дига аст? Ҳамида WhatsApp имо аста. WhatsApp имо аста, метавонед ки мисол дами ё ки WhatsApp ё ки тарафи Россия WhatsApp имо занг занен мебардорам ака. Хоб хона муомила дора, муомила дора, савдо мешава. Мақсад занг занен бо муомила мешава. خب دوستان رحمت کلام میگم کدام در کانال ما ابونه شدگان کدام ابونه شدگی نیستن حتما ابونه شوین چون که ما هر روز خونه‌های نو میپرتیم در شهر دوشنبه کدام خونه فروشی داره دوستان در شهر دوشنبه با نمره ادمین زنگ زنین 915 61 53 53 در بالای اکران میبروه ما حتما میریم کمک میرسونیم سیونکا میکنیم در کانال ما میپرتیم. خب رحمت کلام.